ҳукумати Афғонистон мегӯяд гузоришҳо дар бораи марги раҳбари фирории Толибон Мулло Муҳаммад Умар дар соли 2013-ро таҳқиқ мекунад. Як мақомдори шӯрои амнияти миллии Афғонистон бидуни зикри номаш дар суҳбат бо радиои Озодӣ тасдиқ кард, ки Мулло Умар вафот кардааст. Аммо ҳамин рӯз 29 июл баъди муддати ҳукумати Афғонистон нишасти матбуотӣ барпо намуда иброз дошт, ки хабари тафтиш мешавад. Дар гузашта ҳам овоза барои фавти Мулло Умар зиёд буд, вале ин дафъа барои аввалин бор ҳукумат хабари марги Мулло Умарро тасдиқ кард. дар шаҳри шимолии Қундузи Афғонистон мошини саршора аз маводи тарканда дар канори шифохона ва идораи истихдом ба полис мунфаҷир шуда 2 фарди мулкиро ба ҳалокат расонд. дар ин ҳодиса 11 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. ба қавли мақомот зоҳиран ҳадафи ҳамла мошини полис буд, ки ҳамон лаҳза аз минтақа убур мекард, вале ягон нафар афсари полис ҷароҳат набардоштааст. толибони ҷангҷӯй дар муқовиматашон ба нерӯҳои афғон ва сарбозони хориҷӣ аз тарконидани василаҳои нақлиёт зиёд истифода мебаранд. шоми сешанбе фаъолони гурӯҳи наҳзати Арманистон, ки эътироз бар зидди болоравии нархи нерӯи барқро идома медиҳанд, бо полис даст ба гиребон шуданд. раҳбарони ин гурӯҳи шаҳрвандӣ мегӯянд, дар муқобили издиҳоми хурди эътирозгарон, ки дар майдони марказии шаҳри Ереван ҷойгир мебошад, полис тахминан 1000 афсарашро сафарбар кардааст. эътирози саросарӣ бар зидди болоравии нархи нерӯи барқ дар моҳи июн оғоз ёфта, ибтидои моҳи июл баъди ваъдаи ҳукумат дар бораи ёриёна ё худ ҷубронпулӣ дар баробари боло бурдани нархи нерӯи барқ ба тадриҷ хомӯш шуд. вале пайравони гурӯҳи наҳзати Арманистон бар ин назаранд, ки ҷубронпулии ҳукуматӣ масъаларо аз байн намебарад. имрӯз ҷавонони Молдова рӯзи сарқонунро бо гирдиҳамоӣ дар назди парламенти кишвар ҷашн гирифтанд. онҳо талаб доранд, ки дар сарқонун номи забони давлатӣ на молдованӣ, балки забони руминӣ зикр гардад. ҷамъомадагон бо садои баланд шиори як забон як кишвар мо ҳама руминӣ ҳастемро замзама мекарданд. дар Молдова баҳси забони давлатӣ чанд муддат ба ин тараф идома дорад. дар эъломияи истиқлоли ин кишвар дар соли 1991 забони руминӣ забони давлатӣ номида шудааст, вале то ҳол ин нуқта дар сарқонуни Молдова таъкид нашудааст. сокинони як маҳаллаи бенавоёни шаҳри Исломободи Покистон ҷамъ шуданд, то ба тахриби хонаҳояшон роҳ надиҳанд. мақомоти Покистон мегӯянд, дар ин маҳалла, ки асосан макони зисти паноҳандагони афғон ва мардуми бехонаву ҷомондаи гӯшаҳои мухталифи Покистон мебошад, ҷангҷӯён сукунат доранд. сокинони маҳалла рӯзи сешанбе гуфта буданд, ки мақомот ба онҳо 2 рӯз доданд, то минтақаро холӣ кунанд.